тоҷикистон бо кӯҳҳои сарбафалакаш макони паҳлавонони сарбаланду ифтихор офар мебошад. паҳлавонӣ аз замони қадим то кунун яке аз варзишҳои дӯстдоштанӣ ва мардумӣ буду боқӣ мемонад. бинобар ин паҳлавонони тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ҳамакнун шинохта шуда мебошанд. ҷиҳати рушди бештари ҳамин варзиш федератсияи ҷудои кишвар аз муддатҳо қабл лоиҳаи ҷудо дар мактабҳоро амалӣ мекунад. ин лоиҳа аллакай дар ноҳияҳои данғара, банҷ, муъминобод, рӯшон, кӯчонён ва шаҳрҳои душанбе, ваҳдат, истарафшан ва кӯлоб амалӣ шуда навбат ба ноҳияи айнӣ расид. федератсияи ҷудо дар доираи ҳамин лоиҳа ба толори варзиши деҳаи хушекат кӯмаки худро расонид то варзишгарони ин мавзеи хушобу ҳаво ва баландкӯҳ бо шароити беҳтар ба натиҷаҳои бештар даст ёбанд. дар ин толор бо ҳузури довари дараҷаи байналмилалӣ Рамзи Шамиров кӯмакҳои таҳия гардида ки иборат аз либосҳои варзишӣ мебошанд ба ҷудокорони наврасу ҷавон ироя шуданд. ҳамчунин Рамзи Шамиров дар ҳангоми машқу тамринҳои ҷудокорон аз таҷрибаи худ ва навгониҳои риштаи ҷудо барои варзишгарон сухан ронда бархи усулҳои ҷолибро низ ба таври амалӣ нишон дод. директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии хушекат низ бо ибрози ташаккур аз ин кӯмакҳо афзуд ин ҳама иқдомҳо дар пайи тинҷӣ ва оромӣ дар кишвар имконпазир шудааст. имрӯз бо шарофати тинҷию оромӣ ва сиёсати хирадмандонаvu дурбинонандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти муҳтарими ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми манотиқи дурдасттарини кишвар барои ба роҳ мондани тарзи ҳаёти солим тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. махсусан ҷудо ки ба гӯштини миллии мо монандӣ дорад ва аҷдодони мо аз қадим ба ин намуди варзиш машғул буданд, барои ба роҳ мондани тарзи ҳаёти солим барои беҳдошти насли наврас аҳамияти ниҳоят дараҷа калон дорад. зимнан дар толори варзиши хушекат ки 3 сол пеш сохта ва ба истифода дода шудааст, беш аз 60 ҷудокор дар 2 баст ба машқу тамринҳо машғул буда дастпарварони ин толор аллакай дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ соҳиб ҷоиза гаштанду талош доранд дастовардҳояшонро бештар намоянд. бошгоҳи хушекат даҳумин толори варзишӣ дар нуқоти гуногуни кишвар аст ки федератсияи ҷудои кишвар дар чорчӯби лоиҳаи ҷудо дар мактабҳо амалӣ мекунад то ин риштаи дӯстдошта ва пуртарафдор дар Тоҷикистон боз ҳам рушди бештар дошта бошаду ҷавонону наврасони деҳаҳои дурдасти кишвар дар майдонҳо ва мусобиқаҳои бузурги варзишӣ меҳани худро ба таври арзанда муаррифӣ намоянду ифтихор офаранд.